Салом алейкум бародарои азиз. Пешои видеора сар кардани спонсори ҳамин видеора реклама кунем. Бародарое ки мехоҳанд границараи Москва, Московская область ба Қазоқистон ё ки Украина пересекат кунанд, ин ҳами бародаро мошиношон чиста барои шумо. Занг занед номи бародар Муҳиддин, ай номи канали мо гап занед, бо ягон скидка мекунатонанд. Дар дрини мошин ҳамаи условия ҳастае, вайфай дора, ҳамаи тамоми шароитора дора. Бишинен дар дрини мошин роҳат кунен, канали моро приколоша тамошо кунен, яъне ки номерора дар видео ва описания менависим. Рафте. Бовар ки братан 2 секунда мезанам. Део не чи ти ма 50 кило айти вазминам бо қадм я метридга айти баланда. Не гап да ин нест, гап да техника айти бояд бидуни. Не гап да техника нест, бача. Хай биё кула мебинем. Биё мебинем. Рейси Вашингтон Нью-Йорк баъди 5 дақиқа мепарад. Рейси мабдай брат. О, тинч хай мехези. Майли хай брат, майли хай. Бум. Бес я хай па брат. Very nice. О. Cool. Yeah. Вау. Братан гандаз иқмешам бетиле, ганда назут мебину. Братан намехом ки ту бурами. Мадам намефора ки бурам, та ҳама дӯсти беҳтарин ми. Тирам дӯсти беҳтарин ми. Рейси Вашингтон Нью-Йорк 5 дақиқа задержка мешавад. Братан, камтар дига ждат мекунем. О, брат. Хай мешинем камтар 5 минут. О, мешинем. Ба фикрам чизе дар чашмам зад чи? О, лекин. Аҷоиб буд лекин. Ганда аҷоиб буд. Медони чи аҷоиб буд? Вақте гуфти ман намехом ки ту биравӣ. Ранги ҳам кинои Титаник гуфте, бача ту ки? Ки ту дӯсти беҳтарини ман будаи. Братанҷон ту бояд ором шавӣ. Ма ором будам. Ту гира кардӣ ба ма чӣ кор кунам? Ту гира кардӣ. Набарот ман тура дидим, мара раҳмам омад. Раҳмат омад? О. Аками тура раҳмат омад. О. Аками тура нахоҳ ки раҳмат биёяд. Рейси Вашингтон Нью-Йорк парвоз мекунад. Самолёти ман бояд бурам братҷон. Хай мерем акун. Ҳама созая? Ина вақт шака омад братҷон. Я хайрихшиш кунем. Даёду тастай брат. Ай 220 сомон ёфтам дико. Амра мамонду. Раҳмати калом. Ман медонистам ки ту дар кора. Даёду тастай кинои страшни тамошо кардем ку. Ман гуфтум да буруком чой таршда ку. На самом деле ман мезидам. Ман медонам. Ман қадар чиза якҷояк заронагем брат. Рейси Вашингтон Нью-Йорк 5 дақиқа задержка мешавад. Бо $20 дар кисаи ман мондаву пули аромат мада дар корам набуд. Тема нака ки фаҳмидӣ ту вақт дар ҳезорот рида будӣ, намешид ки ба ман $20 памперс мехаридӣ. Чанд солаи? И приколот маънӣ накард. Гап нест братан. Рейси Вашингтон Нью-Йорк баъди 1 дақиқа мепарад. Даёду тастай бор дастхок накардем ку. Ман худам специально бой додум. Любой вақте ки брат хуртохона мерафтем бе ту гандан интереси буд. Брат ту бе ман хурда наметонистӣ? Ту ганда ҷураи зури. Тирам ганда ҷураи зури. Братан, ман бояд бурам, вақти шид братҷон. Бурам бояд. Бра брат, бра, дер накунӣ. Даёду тастай 2 моҳ Франция рафтам дико оддих. О, ман ҳамҷа қатъи арӯсут мегаштам. Ту чӣ кор мекардӣ? Роҳи сафед мегум. Ту чӣ кор кардӣ? аз сабаби безеб будани ҳаво имрӯз ҳавопаймо намепарад. Даёду тастай тарк карда будам ку хандовара. Салом Моника, чӣ кор кардастӣ? Ози ба Ористон одих рафтагӣ. Чӣ гуфтӣ сағира? Сиёсафет хип-хопи тоза мара нишонате багете доза ма мисли палавон репи тоҷикира мекунам ром андеграунди репи